Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Ток-шоуи «Печутоби замонро» оғоз менамоем. Меҳмонони азиз, ба студияи телевизиони «Симои мустақили якум» хушомадед. Дар доираи барномаи «Печутоби замон» мо панҷ мавзӯъро матраҳ хоҳем кард, ки он аз боби ҳаёт, зиндагӣ, мушкилот ва муваффақияти кӯдакони офтобӣ аст. Дар барномаи гузашта мо дар мавриди аз ҷониби аъзоёни оила қабул кардани кӯдакони офтобӣ суҳбат карда будем, андешаҳои худро баён кардем. Имрӯз бошад, мо дар барнома оиди интегратсияи кӯдакони синдроми Дауна сухан мекунем, ин мавзӯъро матраҳ менамоем. Бинобар ин мавзӯи имрӯзаро «Биёед, назари худро дигар кунем» унвон гузоштем. Хуб, ман таклиф мекардам, ки аввал навори барномаро тамошо кунем. Он дар бораи муваффақияти як нафар кӯдаки офтобӣ нақл мекунад. Сипас суҳбат мекунем. Марҳамат, таваҷҷӯҳ кунед. Доиразаниро Ҳакимҷон Набиев дар маҳфил омӯхтааст. Ҳангоме ки хасташавии модарашро мебинад, ҳатман ба хотири болида намудани ӯ доира мезанад, ҳатто бо садои баланд суруд мехонад. Ба ин восита мехоҳад табъи модараш хуш гардад. Санъати доиразаниро ҷавони 23сола бо кӯмаки ташкилоти ҷамъиятии «Назари дигар» меомӯзад. Вақте ки ин мактаба тамом кард, ман ӯй мекардам, ки ин ҷо ман кор ба буда мемонам, ҷамъият чӣ хел қабул мекардошад гуфта, ҳамина ӯй мекардам, ки ман меҳри аввалам ин, худоҳо шукр, худоҳо шукр, ки ҳамин қадар. То ба воя расидани Ҳакимҷон, ки синдроми Дауна дорад, Малоҳат Набиева хеле мушкилиҳоро аз сар гузаронд, зеро духтурон баъди тавлиди нахуст фарзандаш гуфта буданд, ки умри вай хеле кӯтоҳ аст, аммо модар бовар намекард. Ҳакимҷон дар ҳафтсолагӣ роҳ гаштанро ёд гирифт. То он фурсат пурра таҳти назорати волидонаш буд. Модар мегӯяд, Ҳакимҷон меҳри аввал мебошад, аз ин рӯ ба ҳама мушкилиҳо тоб оварду ӯро ба ҷамъият ворид сохт. Намедонистам, ки офтобӣ чӣ хел, сони офтобӣ чӣ хел гуфта савол диҳам. Он кас гуфтанд, ки ва ин фарзандат умри дароз намебинад, дунёи ҷамъият ба гашта наметавонад, иқадар худата ғамгин накуну апию худу хӯрокаш шав, гуфтанд. Вақте ки 5сола шуд, ки гуфти духтур гузашт, 5 сол шавад мегузарад, ин умри дарозаш нест, гуфтанд. Худоро шукр, мана 6сола, 7сола, 8сола, 9сола шудагӣ буд, ки мактаби ёриҷисонба додам. Дар мактаб интернат Ҳакимҷони офтобӣ то қадри имкон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуд. Дӯстони зиёд пайдо кард, дар мусобиқаҳои мактабӣ фаъолона иштирок намуд, ҳатто медалҳоро, ки нишонаи ҷои аввал мебошад, ба даст овард. Аз ин рӯ модар ба худ бовар кард, ки фарзандашро дар ҷамъият хуб қабул мекунад. Сипас Ҳакимҷон ба толорҳои варзишӣ рафта машқ кард. Мана бо роликҳо, бо семинарҳо, бо чорабиниҳо, мана доиразанӣ, бо кружоки доира рафта истодааст, мана бо кор инҳо кор карда истода. Ман ҳамин ба хурсанд мешавам. Чизе кор мекунад? Ин ҳозир гӯед ба кардон месозад, коробка месозад, коробка месозад. Хушу хурсандона рафта мебиёд. Ман ҳамин ба хурсанд мешавам, ки фарзанди ман дунёи ҷамъият ба даромад. Акун фақат нияташ ҳамин, ки худо хоҳад, ман оиладор мешавам гуфта ният мекунад. Оилакиша гирифта омад, мошин мехарам, мегӯяд, худаш ба муносиб оиладор мекунад. Бачам беҳтари ҳай, мобайни як сол, 2 сол ба бо беҳтар шавад, ман худо хоҳад оиладор мекунам, чунки ин ҳар як падару модар ба қарз. Ҳакимҷон Набиев ба ҷуз аз машқи варзишӣ дар толорҳо ҳамчунин ба меҳнат низ фарогир аст. Кор мекунад, маош мегирад. Волидонаш мегӯянд, маблағи ба даст овардаи писаронашон барои онҳо чандон муҳим набошад ҳам, аммо ба ҷамъият ворид шудани вай, байни дӯстонаш будан беҳтарин ҳадия мебошад. То интегратсия ё худ ба ҷамъият ворид шудани Ҳакимҷон шумо чӣ хел мушкилиҳоро паси сар кардед, гуфта метавонед ба мо? Вақте ки мо духтурба рафтем, ина умраш кӯта гуфтанд. Ха, худоро шукр, ҳамин қадар шуд. Акун баъд аз вай мана мактаба бурдем, мана мактаби ёрирасона тамом кард. Бо мо рӯз аз рӯз хурсанд шудем, ки мо вақтое ки шуд, дар оилаи мо ҳаракат мекардем ҳамин. Барои пешрафти ҳамин Ҳакимҷон шумо албатта кӯшиш мекардед, саҳми шумо хеле калон аст. Хуб, вақте ки ба мактаб рафтам, мактаб интернати ёрирасони шаҳри Хуҷанд, танҳо ба мактаб мерафту меомад ҳамроҳи шумоён ё масалан шумо ҳамроҳи худ ӯро ба масалан ягон ҷойҳои ҷамъиятӣ, ба намедонам, шояд кино, театр ё ягон масалан истироҳатгоҳҳо, боғҳои фароғатӣ ҳамроҳ мебурдед? Ҳама вақт ҳамроҳи худам буд. Мактаби худам бурда меомадам, куҷое ки барам, худам ҳамроҳи худам буд. Худаша таҳно монда наметонистам, ба ман мушкил буд. Давида пеши мошин ба мебиромад. Не, худоро шукр, ҳозир якгала нақ шуд. Акун баъд аз вай мактабҳои мана тамом кард, мана вориди назари дигар шудем, ки мана бо якгала беҳтар шуд. Мана соли гузашта мана спортзал ба ташкилӣ кардан, мана рафт унҷа, ба нағз рафта, унҷо мусобиқаҳо мана вай шуд, назди Ҷойҳои намоёнро гирифт. Мо тавассути навор ҳам дидем. Албатта, ин бисёр хуб аст. Ин муваффақиятҳои Ҳакимҷон аст, ки паси ин муваффақият албатта заҳматҳои шумо низ меистад ва Кружоки доиро рафт. Бисёр хуб. Якгала беҳтар шудааст рӯз аз рӯз. Мана бо ман хурсанд мешавам, ки мана ҳозир кор барафтааст, мана маош гирифта омда, хурсанд мебиёд, ба хуши хурсандӣ рафта мебиёд. Акнун нигоҳ кунед, ҳозир то синни мактабравӣ ҳамроҳи ҳамсояҳо ба берун мебаромад, ба кӯча мебаромад, бозӣ мекард? Кӯдакони масалан ҳамсоя атроф ӯро чӣ хел қабул мекарданд? Ё ин ки танҳо дар хона рӯи ҳавлӣ бозӣ мекард? Аз дарвозаи хонаи шумо берун мебаромад ба кӯча? Не, бисёртар хона шида телевизор тамошо мекард. Чаро? Худаш вай намекард, ҳамроҳи худаш бозӣ мекард, дига бачаҳо набуд. Яъне худи кӯдакон ӯро бо худ барои бозӣ кардан хуб чи? Не, ман худам намемондам. Худатон намегузоштед? Намемондам, ки бачаҳо сахт нарасад гуфта намемондам. Фаҳмо. Акнун бо ҳамроҳи ҳоҷи Хайрулло Дадобоев низ машқ мекунад, гуфтед, дар навор ҳам дидем. Бисёр нигоҳ кунед, ки бо як шавқу завқ, фикр мекунам, ки ҳамин ҳунари доиранавозиро аз худ карда истодааст. Баробари дидани устоди худ хеле хушҳол ҳам гардид Ҳакимҷон. Акнун ман мехостам бо шумо суҳбат идома ёбад, марҳамат. Хуб, ҳамаи ҳамин супоришҳои шуморо Ҳакимҷон хуб иҷро мекунад, ба хубӣ мефаҳмад? Албатта, Ҳакимҷон яке аз шогирдони беҳтарин, барои он ки инҳо худашон чор нафар ҳастанд ва дар чор нафар яке аз онҳо Ҳакимҷон. Ман чӣ гуфтанӣ, ки албатта бояд бо принсипҳои кори худ набояд дарс барем ва ба дили инҳо нигоҳ карда муомила кардан дар кор. Барои чӣ ки ҳар як инсон дар дили худ орзу ва ҳавас ва ҳаёти худро дорад, биниши худро дорад. Инчунин инҳо ҳамту дигар. Барои ҳамин муносибат бо ҳар яки инҳо ба таъбашон нигоҳ карда мешавад ва дарсгузарониҳам ҳамту дигар, навозишам ҳамту. Яъне хоса аст. Бале, ва мана ҳозир зиёда аз як сол мо машқ карда истодем. Гуфтам мумкин, ки инҳо пайдо кардан навозиши худро, ки дар дили онҳо ҳаст, он садое ки, он мусиқие ки дар дили онҳо ҳаст, инҳо иҷро карданашро ёд гирифтам ва аз ӯҳдаи ин кор баромада истодаанд. Дар яке аз барномаҳои қаблии мо, як сол қабл, ба фикрам, ҳамроҳ як чи зарбро навохта будед. Аз вай барнома то ин барнома мебинем, ки чӣ хел пешравӣ ҳаст. Мо бисёр хоҳиш мекардем, ки усто шогирд ягон хуб зарбро навозед ба мо. Барномаи гузашта якҷоя будем ва ин барнома кӯшиш мекунем, ки Ҳакимҷон танҳо навозанд, ки худаш мустақилона. Албатта, мустақилона навозанд, ки бояд ҳис кунем ва тамошобинон бинанд, ки инҳо ба чӣ дараҷа расиданд ва Аз тамошобинон, аз падар модарон ва аз муассисаҳое ки ба ин чӣ дахл доранд, илтимоси онро дорам, ки бисёртар барнома шавад ва падар модарон бо фарзандони худ муомила гузаронанд, ки бо ин хел фарзандҳо на фақат ва дигар маъюбҳо бошанд ҳам, на фақат офтобӣ ва кӯдакони маъюбро бояд дастгирӣ кунанд ва аз чет накунанд, ки инҳо хона нашинад, пеши телевизор нашинад. Ин албатта аз оила сар мешавад ва аз телевизиону радио, ки бисёртар бояд барнома шавад ва дастгирии ҳукумат бояд албатта бисёртар ин чи рӯ ба бурод, ки халқ бинад ва кӯдаконе ки ҳастянд бинану чашмашон кушода шавад, инҳоро ачет накунанд ва гуфти гапҳо, ки бо лелак нишон диҳанд, ки ина чет кунем. Ина бояд мобайн гиранд. Барои ина ман аз чӣ мегӯям, ки аз хурдӣ падар ба ман мегуфтанд, ки ҳазар накун аз он кас. Ҳакимҷон, ҳозир шумо якта худатон менавозида, кани якта нағз када, ҳанамон худатон менавохтиги ҳаст ку, ҳамонаша навозед. Мана дидитон, чӣ хел навохтам. Ва дар ҳақиқат вақте ки ман дар бораи инҳо гап мезанам, фақат ҳаяҷон мешавам, барои он ки осон нест. Ва вақте ки дарс мегузарем, ҳамон вақт баям осон нест, барои он ки дар ҳақиқат бисёр хелак дӯстрӯёни офтобӣ ҳастанд ва афсӯс, ки мо намебинем онҳоро дар ҷамъият. Хуб, ташаккури зиёд. Ва албатта шумо меҳмони азизи барномаи мо ҳастед. Агар то охири барнома ҳамроҳи мо менишастед, мо бисёр аз шумо миннатдор мешудем, лекин аз хуб то саршавии барнома хоҳиш кардед, ки бо як зарурате хуб шумо рафтанӣ ҳастед. Марҳамат, мо иҷозат медиҳем. Ташаккур барои иштирокатон, хуш омадед бори дигар. Ва мо боварӣ дорем, ки ҳамроҳи Ҳакимҷон албатта ҳамкориро бо солиёни тӯлонӣ идома медиҳед. Ташаккур, ташаккур, хуш омадед, раҳмат. Хуш омадед. Акнун шумо боварӣ доред, ки масалан агар Ҳакимҷон ба хуб назди масалан устод намерафт, ё ин ки ба ташкилот аъзо намешуд, ё ин ки масалан имрӯз ба ҷамъият намебаромад, ӯ боварӣ доштед, ки ба ин сатҳ мерасад? Не, ман боварӣ надоштам, ки ин ҳамихе мешудагиша. Ман ғамгин будам, шабу рӯз ғамгин будам, ки ин чӣ кор мекардошам. Ина худоро шукр мекунам, ки вориди ин ташкилот шуд, бачаи ман беҳтарин шуд, мана кор карда метонистааст. Мана ҳозир ман бо чашмони худам дидам, ки писарам худаш бурдост. Ба вай нигоҳ кардам, ки худоро шукр, ки бачаи ман як гала беҳтар шудааст, гуфта. Бисёр хуб. Акнун барои он ки кӯдак ба ин қадар сатҳи баланд расад, муаллима, албатта ӯро зина ба зина бояд омода кард. Ва ман пеш аз ҳама бисёр мехостам аз шумо хоҳиш кунам, шумо ба мо фаҳмонед, ки аслан худи интегратсия, мо гуфта истодаем, ба ҷамъият ворид шудан, ана ҳамин мафҳумро ба мо ба пуррагӣ шарҳ медодед. Ва худи интегратсия чанд намуд дорад? Яъне интегратсия ин ворид шудан мебошад ба ҷамъият. Ман бештар ба интегратсия сенсорӣ меистам. Сенсорӣ ин ҳис мегӯем, мо панҷ узви эҳсосот аст: биноӣ, шунавоӣ, бӯй, мазза, ламс. Бачаҳои офтобӣ на ҳамаи ҳамин анализаторҳо ташаккул ёфтаанд. Яъне касе гӯем сустар ба хотир мегирад, ё ки гӯем нутқ ташаккул намеёбад. Барои ҳамин ҳам аз рӯзе ки инҳо тавлид мешавад, интегратсияи сенсорӣ албатта шуданаш лозим аст. Яъне дар вақте ки бача нутқ намекунад, бачаҳои солим оҳиста оҳиста, давра ба давра ҳамин чизро ёд мегиранд. Анамиба мо калонсоло дахолат карданамо лозим аст. Яъне бевосита вақте ки ранга намедонад, фарз кардем, ранга намедонад, бачаи солим дида, шунавида рангро меомӯзад. Барои ҳамин бо инҳо мо панҷ ҳамин узви эҳсосотро истифода мебарем: ҳам мебинад, ҳам мешунавад, ҳам мебӯяд, мечашад, ламс, даст сони ба хотир мегирад. Барои ҳамин ҳам, барои он ки инҳо дараҷаи когнитивии инҳо, дараҷаи ақлии инҳо ташаккул ёбад, албатта интегратсияи сенсорӣ лозим аст. Ҳамаи ин бо воситаи машқ. Машқ бо панҷаҳо, машқ бо бӯй, машқ бо, гӯем, ламс кардан, инҳо албатта шуданаш лозим аст, зеро ки барои он ки инҳо ташаккул ёба аз овони хурдӣ, яъне замина кардан лозим аст. Ва давраи сенсории онҳо аз синни 3солагӣ то 5солагӣ мебошад. Дар ин давра дараҷаи қабулкунии майна хеле чи аст, дар чи, дар инкишоф мебошад. Ҳамин дараҷаи қабулкунии инҳо хеле хуб мебошад. Вақте ки мо ин давра мегузариму ҳамин интегратсияи сенсорӣ намекунем, инҳо сари ақиб мемонанд. Хуб, марҳамат, дар бораи дигар намуди интегратсия ба мо маълумот медодед. Боз кадом намудаш аст, ки имрӯз мо ҳатман бояд ӯро ба эътибор гирем, онро ва мувофиқи он амал кунем, то ки кӯдаки мо, хуб, ба муносибатҳои ҷамъиятӣ ворид шавад? Боз тандармонӣ ин яке аз машғулиятҳои инфиродӣ мебошад, ки мо бо кӯдакон чунин машғулиятҳоро мегузаронем. Ин пеш аз ҳама иҷтимоӣ кардани кӯдак мебошад. Барои иҷтимоӣ кардани кӯдак на танҳо маҷмӯи машқҳои ҷисмонӣ зарур аст, балки мо ҳаракат мекунем, мутахассисон, масалан ман тандармон, ҳаракат мекунам кӯдакро иҷтимоӣ намуда, малакаҳои худхизматрасонии кӯдакро инкишоф диҳам, ё ки масалан баён кардани эҳтиёҷоти худ, ё ки гирем агар бисёри кӯдакони мо ҳаракатҳои мушакҳояшон мулоим, ҳаракатҳояшон ҳам ҳар хела мебошад. Бо тарзи машқҳо мо ҳаракатҳояшонро инкишоф медиҳем. Ҳаракатҳо, масалан гирем агар, проприорецепсия мегӯянд, ҳамаи ҳаминҳоро инкишоф медиҳем. Яъне кӯдак худ аз худ якбора воқеан ҳам ба кӯча намебарояд, ӯро марҳила ба марҳила бояд тайёр кард. Баъд аз он ба ҷамъият дохил мекунем, баъди он ки Ташаккур, саломат бошед. Воқеан мо медонем, ки ин кӯдакон бештар бо иллати дил ба дунё меоянд ё ин ки бо қувваи мана сустари биноӣ ҳам ба дунё меоянд. Инҷо дар барномаи мо, хуб, духтури чашм ҳам иштирок мекунанд ва албатта ман боварӣ дорам, ки шумо бо кӯдакони офтобӣ ҳам сарукор мегиред ва аз таърихи пешрафти онҳо дар мавриди ҳамин, хуб, чи хубтар шудани қувваи биноияшон шумо огоҳ ҳастед. Бо кадом ҳолат назди шумо меоянд, муроҷиат мекунанд ва бо чӣ хел ҳолат онҳо аз назди шумо мебароянд? Давоми сол дар маркази вилоятии микроҷарроҳии чашм зиёда аз 100 нафар чунин кӯдакон аз ташхис гузаронда шуданд. Асос дар ин кӯдакон аномалия рефраксия мегӯянд, ҳисоб ки наздикбин, дурбинӣ. Ба ҳар яки онҳо ойнакҳои табобатӣ нависта тавсия карда шуд. Як ду нафари онҳо бо ташхиси чашмпарда буданд, дар маркази вилояти микроҷарроҳии чашм ҷарроҳии ройгон гузаронда шуд. Ҳар яки онҳо дар қайди назорати мо мебошанд ва дар дармонгоҳи ҷои истиқомат, дар худи ҷое ки истиқомат мекунанд, дар назорат мебошанд. Яъне дар худи марказҳои саломатӣ минтақаи истиқоматиашон? Аз дар маркази худи микроҷарроҳии чашм маркази муҳофизи хирачашми кӯдакон ташкил карда шудагӣ, центр охраны зрения детей. Дар он ҷо таҷҳизотҳои ҳозиразамон ҷойзона шудагӣ. Дар он ҷо метавонанд боз омода табобатҳои зерини худро ройгон гиранд. Барои табобат гирифтан, барои ташхис гузарондан ягон монеагӣ нест. Ҳамаи онҳо омадагӣ буданд ба марказ, ҳамашон ташхис гузаронда шудагӣ, дар қайди назорат мебошанд. Модарони азиз, воқеан ҳам шумо духтури худро албатта мешиносед ва духтуре ки барои ҳамин шаҳло шудани, хуб, чашмони фарзандони шумо воқеан ҳам хизмат мекунанд. Дар ҳақиқат, агар ягон нафари шумоён аз хизматрасонии ҳамин маркази микроҷарроҳии чашм истифода карда бошед, инҷо андешаи худро баён карда метавонед, вагарна, марҳамат, духтури шумо инҷо нишастаанд, метавонед ҳамкорӣ кунед. Ягон гуфтаниҳо доред? Ташкилот ба мо дастгирӣ карда, фарзандҳоро ба мо чашм ворид карданд. Ман ҳам мисол фарзандамро будам, як гала беҳтарӣ шуд, бо вақта соата шуд, ки гирон битон гуфтам. Сони гиронро не, як гала беҳтарӣ шудагӣ, баъди 3 маҳ бо вай мешавад, бо нақса мешавад, сони ҳамон ки ояш нағз мешавад гуфтам. Қувваи биноӣ. 3 маҳ кунад, мешавад гуфтам. Як гала беҳтарӣ шудагӣ ники. Вай айнак мегирад? Ҳа, айнак мекунад. Ҳамон айнакам як гала никин беҳтар шуд чишмаш. Бисёр хуб, ташаккур, саломат бошед. Хуб, духтурҷон, албатта, мо мефаҳмем, ки шумо ниҳоят шахси серташвиш, серкор ҳастед, бахусус дар ин марҳилае, ки имрӯз мо аз сар гузаронида истодем. Ташаккур барои иштирокатон, барои он ки вақти пурқимати худро дареғ надоштед, дар барномаи мо иштирок кардед. Ташаккур. Ва албатта, мо умедвор ҳастем, боварӣ дорем, ки минбаъд низ ин ҳамкориҳо ҳам бо телевизион ва ҳам бо ташкилоти Назари дигар, бо аъзоёни, хуб, ин ташкилот, яъне волидайни кӯдакони офтобӣ, идома хоҳад ёфт. Ташаккур, марҳамат, хушомадед ба барномаи мо бори дигар. Ташаккур, ташаккур. Ва ду нафари шумоён, марҳамат, меҳмонони азизи барномаи мо, шумо метавонед ба ин ҷой гузашта шинед, марҳамат. Хуб, барномаро идома медиҳем. Хуб, дар бораи интегратсияи иҷтимоӣ, марҳамат, ман бисёр мехостам, ки шумо барои мо камтар маълумот диҳед, марҳамат. Худ пеш аз интегратсияи иҷтимоӣ ба амал омадан якчанд самтҳо ба вуҷуд меояд, ки ин эксклюзия, сепаратсия, баъдан интегратсия, баъдан инклюзия ба вуҷуд меояд. Мо худ сепаратсия гуфта, яъне ки ба муҳит дохил нанамудани кӯдаконро меномем. Баъд аз он, баъди эксклюзия, сепаратсия ба вуҷуд омад, ки кӯдакон дар алоҳидагӣ таҳсил менамоянд, яъне ки ва дар мактаб интернатҳо, масалан, дар ташкилотҳо ба муҳит дохил намекунанд онҳоро. Баъд аз он ва интегратсия ба вуҷуд меояд, яъне ки барқарор кардани ҳамон кӯдакон, яъне дохил намудани онҳо. Баъди интегратсия ба вуҷуд омадан инклюзия, яъне ки фарогирӣ. Дар дохили кӯдакони солим бояд низ кӯдакони синдром Дауна дошта низ якҷоя таҳсил намоянд. Барои ин якчанд ҷараёнҳоро ба эътибор гирифтан мумкин, ки ин, масалан, дар муассисаҳои томактабӣ, дар мактабҳо, берун аз мактабӣ бояд онҳо таҳсил намоянд. Назар ба солҳои пешин дида ва дар замони ҳозира бисёр беҳтарӣ ҳаст. Кӯдакон таҳсил менамоянд, мураббиёни боғча, муаллимон дар семинар тренингҳо иштирок намуда, доир ба ҳамин хусусиятҳои кӯдакони синдром Дауна дошта маълумотҳои муфассал гирифтанд. Акнун нигоҳ кунед, ҳамин ҷо волидайн нишастагӣ ҳастед. То он фурсате, ки шумоён ба ташкилоти Назари дигар омада аъзо шудед, хуб, вазъияти ҳамин кӯдаки худро, ҳолати худро дар ҳамон хонаатон ба мо гуфта метавонед, ки, масалан, шумо кӯдаки худро ба берун, ба ҷамъият мебаровардед ё ин ки аз он ки, масалан, фарзанди шуморо ягон нафар бо ангушташ нишон медиҳад, аз он, хуб, шояд дар ҳарос будед ё шарм медоштед? Ҳолати шумоён чӣ хел буд то омадан, то аъзо шудан ба ташкилот? Дар мавриди интегратсияи кӯдакатон гуфтанд, ки мана то ба ҷамъият ворид кардан чӣ қадар марҳилаҳо ҳаст, ки бояд гузаред. Аз ана ҳамин марҳилаҳо шумо бохабар будед ё танҳо ҳамон стереотипҳо, ҳамон қолабҳои шахсшуда буданд, ки шуморо намегузоштанд, ки берун бароед? Ман то ҳамин синни 6 сола, 7 солагиша кӯчу намебаровардам, шарм медоштам. Сони детсад ба дароварда, худамам ҳамин ҷо даромада кор карда. Хел боғча? Боғчаи умумӣ? Боғчаи умумӣ ва дода, ҳамин ҷо худамам гавзанон када, қатиш худам кор када, гурӯҳи худам ба вай када. Не, андак бенам, уже қати бачаҳои солим кади гашта, бо як гала беҳтарӣ шудост. Сексекин сони домашнее обучение мактаб гуфтанд. 2 сол мактаби обучение хонава вай када, анча беҳтарӣ шуд. Сони мактаб интернати ёрирасонива додам. Не, унҷиам нағз, як гала беҳтарӣ. Бо мана ташкилоти Назари дигар, раҳмат, ҳамин қадар вай кадан. Назари шуморо тамоман дигар кардан. Тамоман дигар, шодӣ кардам. Мана худашам анча кушода шуда, гап ба даромда, ҳама тарафа нағз. Акнун аз ҳамаи он намуди интегратсие, ки инҷо гуфтанд, се намуд, аз он фаровон истифода мекунед? Масалан, ҷисмонӣ шояд, масалан, инҷо гуфтанд, ки иҷтимоӣ, боз муаллима аз ҳамон панҷ қуввае, ки инҷо ёдрас карданд, ҳамаи онро фаровон истифода мекардед ё карда истодаед? Карда истодаед. Яъне то ин фурсати омадан ба ташкилот умуман тасаввурот надоштед. Хуб, ташаккур, марҳамат. Боз ки нақл мекунад дар бораи он, ки, масалан, то омадан ба ташкилот чӣ хел буд фарзанди шумо ва баъди ба ташкилот аъзо шудан чӣ хел шуд? Масалан, гуфтанд, ки то синни 6 солагӣ ҳатто ӯро ба берун намебароварданд, чунки аз ҳамсояҳо шарм мекарданд. Дар шумо чӣ хел буд? Дар ноҳияи мо Бисёр ташкилотҳои ҳамин дарғончӣ, ташкилотҳои ҳамин ташкилоти ғайридавлатӣ омада моро дастгирӣ карданд. Ман ҳамчун модари фаъол дар ҳамин вайҳо бисёр семинару вайҳо иштирок мекардам. Ҳамин хел мутахассисҳо меомаданд, ки ҳамин хел рафта кор кунитон гуфта, мо ба ҳафта ба ду бор ҳамин мутахассисҳо хона ба омада кор мекарданд кӯдакчам ки. Аммо ҳамин лекин ки ҳамин хонангиҳо мо дастгирӣ накарданд. Ман ҳамчун модари дили бузургам, ки ҳамун духтарчама ман розӣ гуфта, ҳамун мутахассисҳо омаданд хона ба. Баъд ҳамонҳо чӣ хел мегуфтанд, ки ҳамин ранга ҷудо кун ва е ҷудо кун, ҳамин хел моҳо ба омӯзонда мебарафтанд. Ман мекардам духтарчам ки корбарӣ кардам. Ташкилото мо баъди синни 4 сола шуд, ки духтарчама детсад ба додам раисомо. Детсад ба аввал а духтур гузарону духтарчата ман детсад ба гавзанон кардаму детсад ба метиҳам гуфта. Детсад ба дар синни 4 солагиш рафт. Унҷо бо беҳтар шуд, кушода шуд. Наки духтарчи ман бинед, агар ки мегӯяд, ки вай синдром Дауна не, хело чақон парфта. Мана ҳозирам парфта мебарам, худаш мустақилона мактаба мерад, мебиёд. Бисёр ман фахр мекунам духтарчам ки ман ин кружокҳо мебарад, ҳафта ба ду марта кружок ба мерад, кружоки рақс ба. Мустақил ман фақат ва мустақилона партон худам худаш ба бовариша, худам ман боварим аст, ки духтарам худашо удда кара метавонад. Мана ҳозир барам, худаш мактаб мерад, мебиёд. Ман хеле хурсандам. Ташаккур, саломат бошед. Акнун Парвинахон, аз хуб дарду ғаму алами ҳар яке ҳамин модарон шумо бисёр ба хубӣ огоҳ ҳастед ва хеле хуб медонед, ки кадом монеаҳо пеши роҳи ҳамин модарон меистод то ба ҷамъият ворид намудани кӯдаконашон. Ба фикрам, хуб медонед ва бисёр мехостам фикри шуморо дар ҳамин маврид шунавам. Кадом монеаҳо меистод пеши роҳи инҳо? Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳама вақт дар паёмҳои худ таъкид менамоянд, ки ба шахсони имконияти маҳдуд дошта, пирони барҷо монда ва ба инҳо таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намоем. Ва ташкилоти Назари дигар низ тасмим гирифт, ки бо кӯдакони офтобӣ аввалин коре ки ба сомон расонид, ин ҳам бошад аз муоинаҳои дил, аз муоинаҳои чашм ва таҳлили хун гузаронида шуд ва вобаста ба саломатии онҳо ҳар хел машқҳо, машқҳои логопедӣ, психологӣ ва физиотерапевтӣ. Ва буданд модароне, ки рӯҳафтода буданд ва дилшикаста буданд. Дар як моҳ ду маротиба равоншинос бо онҳо кор мекунад, психологический поддержка мегӯянд онҳо, ёрии равонӣ аст, онҳо аз он баҳравар ҳастанд. Гузашта аз ин, боз чӣ хел мушкилиҳо пеши шумоён меистод то он фурсате, ки фарзанди шумо ба берун набаромад? Чӣ хел проблемаҳо буд пеши шумо? Марҳамат. Аввалаш ки куҷо буром, ман ба қитим гиро мебуромдам ва ягон кас ҳазар намекард. Мешуд маршруткава и ва афташ дига хел, ин афташ чи ин бахчи мо мондо немешуд. Ман аин вай намекардам, дилам афтода намешудам. Худо шукр мекардам, ки ҳамин Худованд неъмати Парвардигор ба ман Худо насиб кардасу ман ҳамина гиро мегаштам. Худои шукр, мана ҳозир то мушкил буд ба пешам, мушкилиҳои бисёр буд. Масалан, чӣ хел мушкилиҳо меистод? Биёед, оғоз мекунем аз ҳамон муносибати атрофиён то масалан худи ҳамон проблемае, ки бо худи кӯдакатон буд. Чӣ хел масалан мушкилиҳоро паси сар кардед? Духтуро мебудам, ин духтуро барам мегуфтам, умраш кӯта, ра рафта наметонад, ин ҳамин авҳолаш ки мемонад. Ҷӯш буд, ки духтурои акун ҳозир гуфтан вай не, гуфтанд, ки ман бид якта угол кунӣ моним ҳамина. Ман гуфтам, не, чӯ, то умраш ҳай ман нигоҳ мекунам. Ин модараш дилшикаста шавадам, ин оянда мисол рав ҷӯро биёр, рав хокпатои биёр, гӯяд, ин бачи вай мешавад, гуфта кор мешавад. А вай ҳозир вай куним, беҳтар якта угол куним. Не, не, ман кора намекунам. Ин меҳри аввалам, якум меврачам, то умраш ҳай ман нигоҳ мекунам, гуфтам. Ҳа, худои шукр, мана ҳозир 10 сола шуд, чорум хонсоз мактаби умумӣ ва ман 2 сол мешавад қариб ба ҳамин Назари дигар дохил шудам. Мана рӯзи якшанбе раскашию мебиёрам. Иброҳимҷон, мактаби дуро мерим, гумга худаш крутка ҳама чиза мӯзачоша тайёр када, ҳамихе мекард. Вақте ки вақти хуба шавад, Иброҳимҷон, ку хом мерим, а бача она гумгар мегӯяд, ки дару худаш пӯша пӯшта. Баъзе бачаҳои солим ки ҳамту мекунад, тӯдака меғуронад. Не, ин хел не, ҳамаша пешаш ба таҳ када, аккуратно ка мемонад. Пагрӯз хеста, сони она ассалом, ман хестам, ҳа бача, она хестими, гуфта, сони бӯса мекунам. Зиққаҳом буронда мебурад. Ҳамон кади пеш зиқ мешудам, дар ҳақиқат мушкилиҳо ба пешам мӯл буд. Ҳама мегуфт: «Э, ҳамина чо мекунӣ, буду паҳтоид падарум ва очаш кади дадош ба не, ман ин буду паҳтом, ози боли аламанда фарзандама ҳуқуқи модари ҷидо мекунад», гуфта, ман ҳамин ақлои ӯ, ҳамин ваҳоя ӯй када буда додагим. Хай, ман ки ҳамроҳ ҳозир, мисол, фарзандаму хона ба дар кадиг бошмам, ҳамон ман ки ҳамроҳ. Ани манам ҳами хел пештар акун вай зе гӯям, хай, ҷамъият нағз қабул кардан не, ҳама вай, наоборот, ина зе мекунанд, нағз дида, ҳа, дӯст доштан. Ин худаш вай хандон рӯ, хуш зе муомила, салом алейкош ваҳош, ах худаш калоноваям, манин писарчаҳо, духтарчаҳоваям ассалому алайкум гуфта, дасташа пеш мегирад. Ҳама вай зе гиду атроф чихе вай нигоҳ мекунад. Суханҳои лозимаро, масалан, гуфта метавонад? Масалан, эҳтиёҷоташро худаш гуфта баён карда метавонад? Метавонад, ҳамаша мегӯяд ҳозир. Худаш иҷро мекунад, вақте супориш медиҳед? Чанд сола аст фарзанди шумо? Якум синф. Синфи як. Дар куҷо таҳсил мекунад? Мактаби Ғозиён, 11. Мактаби 11, мактаби умумӣ, синфи? Умумӣ, ҳа, синфи якум. Бо ҳамсинфонаш чӣ хел муносибат мекунад? Шумо боре ҳам рафта, дар дарс иштирок карда, нишаста, мушоҳида кардаги ҳастед? Албатта, ман худам мебарам, ба қатиш худам мешинам партова, амо вай ҳамаша назорат мекунам, чихе вай ҳамсинфош киди муомилаш нағз. Ҳамсинфо ҳамашон «Абдумуталиб омад, Абдумуталиб омад» гуфта, хеста, ҳамаш аҷош салом алейк мекунад, саломат мекунад як бор ҳамаш киди. Не, ҷамъият нағз қабул кард писари мана. Бисёр хуб. Акнун ҳамин ҷо, муаллима, ман бисёр мехостам аз шумо пурсам: вақте ки кӯдак дар хона менишинад, тарбия мегирад дар хона, масалан, ҳамроҳи ҳамон аҳли оила аст, ва вақте ки кӯдак ба берун мебарояд, дар ҷамъият аст, фарқи байни ҳамин ду ҳолатро ба ман баён кунед. Масалан, ҳамин кӯдаки синдроми Даун дар хона ва дар ҷамъият. Вақте ки мо бо ҳамин хел кӯдако кор мекардем дар саломатгоҳи дуюм, аввалин дафъа ки ҳамихел кӯдаконе ки дар хона буда меомаданд, гуфтан мумкин аст, ки агар бисёр дағал шавадам, гӯё ки ваҳшӣ барин муносибат намедонистанд, ҳолатҳои агрессивӣ, модарҳои худашонро ҳатто мепучиданд, яъне сахт мерасиданд, салом алейк наметонанд када. Яъне он хусусиятҳое ки ба ҷамъияти мо раво аст, амонро иҷро карда наметавонистанд. Барои чӣ? Барои он ки дар хона модар ҳамаи талаботҳои кӯдакашро иҷро мекунад. Барои вай кӯдак ин кӯдаки бемор аст. Ҳамаи барои ин кӯдаки бемораш вай тайёр аст ҳамаи вуҷудашро диҳад, бахшад, талаботашро иҷро кунад. Ҷамъият ин хел нест. Ҷамъият талаботҳои худро дорад. Гарчанде ки вай бемор аст, гарчанде ки вай синдром дорад, лекин ҷамъият ба вай ҳамчун ба шахсият муроҷиат мекунад. Мисол, мебиёд, мо мегӯем ки ассалому алайкум, яъне аллакай бача ки ин қоидаҳои ҷамъиятӣ аст. Хонума ин хеле немумкин ки салом метиҳад, наметиҳад, талаб намекунад, лекин дар ҷамъият мо мегӯем салом додан дар раҳмат, хайр. Анамин муносибатҳои ҷамъиятиро ӯ танҳо дар ҷамъият меомӯзад. Дар ҷамъият бемории ӯро ба назар намегирад. Барои вай ин одам аст, ин кӯдак аст, ин шахсият аст. Барои ҳамин ҳам вақте ки дар кӯдакро дар хона танҳо мегузоранд, нишон наметиҳанд, инҷа ба сабабҳо дорад. Модар вақте ки амихе кӯдакдор мешавад, дар вай ҳиссиёти шубҳа пайдо мешавад, гӯё ки ҳама ба вай назар карда истодааст, ҳама ба вай нигоҳ мекунад, маҳкум мекунад, муқоиса мекунад ё ки ангуштнамо. Вай одат карданаш лозим, то ки вай ки баромада баромада амин аз ҳамин деворро чӣ кунад, бартараф кунаду одат кунад худаш худ бо кӯдакаш. Дар он вақт кӣ нигоҳ мекунад, кӣ нигоҳ намекунад. Ва ин чиз ҳамчиз чизи муқаррарӣ шуда мемонад. Барои ҳамин ҳам мақсади асосии ҳамин барнома, ҳамин модароне ки дар ин ҷо ҷамъ шуданд, мақсад ҳамин ки кӯдак, гарчанде ки вай ин бемор нест, ин синдром ҳамин хел, вай ба ҷамъият даромада харуду фурӯш кунад, гуфту гузор кунад, доду гирифт кунад, бевосита муносибатҳои ҷамъиятиро барқарор карда тавонад. Инҷаба дахолати бисёр, агар падару модарон ки бача эркагӣ мекунанд, инҷа дахолати соли мутахассисон лозим аст, ки онҳо барои интегратсия шудани кӯдак ба падару модарон ёрӣ мерасонанд. Бале, ташаккур. Акнун ҳамин вақте ки кӯдак ба ҷамъият интегратсия мешавад, то омадан назди шумо ва баъди, масалан, гузаштани якчанд машғулиятҳо, дигаргунии ҷисмониро дар вай эҳсос мекунед, масалан, дар ҳамон машқи вай, ҳаракатҳои вай? Ҳолати кӯдакон албатта тағйир меёбад. Ҳозир мо, масалан, дар назари дигар баҳогузорӣ карда истодаем кӯдаконро ва ҳозир 36 кӯдакро мо баҳогузорӣ карда дидем, ки бисёри ҳамин кӯдакон аз сабаби он ки модарашон маълумот надоранд, дар хона нишастанд. Маълумотнокии модарон кам мебошад, аз ҳамин сабаб дар хона нишастанд. Онҳо аллакай рафторашон дигар, муносибаташон дигар аст. Вақте ки модарон, волидайн маълумотнокишон зиёдтар мегардад дар бораи ҳамин кӯдакшон, дар бораи ташхиси кӯдак, дар бораи чӣ хел карда инкишоф додани кӯдак зиёдтар мегардад, онҳо албатта кӯдаки худро ба ҷамъият ворид мекунанд. Вақте ки дар вақти ҳамин баҳогузорӣ мо кӯдаконе ҳам бо кӯдаконро баҳогузорӣ карда дидем, ки ҳатто кӯдаке буд, ки дар синни 5 сола, 6 солагӣ роҳ гашта наметавонист. Вақте ки баҳогузорӣ кардем, мо ба ҳамин кӯдак машғулияти инфиродиро гузарондем. Дар муддати 2 ҳафта, 3 ҳафта он кӯдак роҳ гашта ҳам рафт, чунки ҳамин модарон маълумот надоштанд, ки бо ин кӯдак чӣ хел машғулият гузаронанд, чӣ хел карда ба ҳамин кӯдакро фаъол гардонанд, чӣ хел карда фаъолнокии кӯдакро беҳтар карда муносибат кунанд. Умуман чунин маълумотҳо надоштанд. Вақте ки мо бо модарон асосан ҳамкорӣ мекунем, мо мегӯем, ки шумо ҳамин барои кӯдакатон аз ҳама духтури беҳтарин ҳастед. Шумо кӯдаки худро, чӣ гӯям, инкишоф дода метавонед. Вақте ки роҳ гашта наметавонад, бо ёрии шумо кӯдакатон роҳ мегардад. Ҳама кору ҳама машғулиятҳоро бо ёрии шумо кӯдак меомӯзад, гуфта модаронро ҳам рӯҳбаланд намуда ва ба онҳо ҳамин бо кӯдаки худ чӣ хел машғулиятҳои инфиродӣ гузаронданро меомӯзем. Модар дар хона ҳамин машғулиятҳоро бо кӯдакаш карда, баъд омада мегӯянд, ки муаллимаҷон, мана кӯдакам анча беҳтар шуд, раҳмат шумо, гуфта бисёр изҳори миннатдоришонро мерасонанд. Бисёр хуб, бисёр хуб. Ҳамин интегратсияро худи ҳамин фарзанди шумо чӣ хел қабул кард, Ҳакимҷон? Масалан, вақте ки ӯро аллакай ба берун мебаровардагӣ шудед, худаш чӣ хел қабул кард ҳамин ҳолатро? Фарзанди ман то синни 6 солагӣ роҳ гаштагӣ набуд. Вақте ки роҳ гаштан бародараш ёд гирифт, сони мо ҳар дуи ина гирифта боғча нею чағзанондама гиро мерафтем. Куҷо бай бошад, гиро мерафтем. Хурсандӣ барои фарзандамо. Рӯз аз рӯз бинем, ҳам кӯчу бурод, бача хурсанд шуда пеши мошин медавидагӣ шуд. Со мо гуфтем, ки ин мана уже вая донистос гуфта, фаҳмидос гуфта. Сона аду дасташ гирифта боғчаҳо ва буда чағ занонда гиро меомдем, назди бачаҳои хурдсоло буда, калоно буда. Худи кӯдакатон ҳам ба қавли як кушода шуд, хуш қабул кард, аллакай ва нисбатан боз озодтар шуд. Дуруст. Акнун нигоҳ кунед, Парвинахон, инҷо бисёр як волидайнҳои фаъол сарҷамъ шуданд ва воқеан ҳам аз пайи саломатии фарзандони хеш ҳастанд, аз пайи хуб ояндаи фарзандони худро аз имрӯз аллакай сохта истодаанд. Лекин мо медонем, ҳастанд падару модароне, ки онҳо шояд ҳанӯз ҳам дар андешаанд, ҳанӯз ҳам онҳо шояд, масалан, бо проблемаи худ, бо мушкилоти худ печида дар як ҷое нишастаанд. Як эҳсоси, намедонам, тарс онҳоро фарогир аст ва як қадаме ба пеш гузошта наметавонанд. Мутаассифона, санҷишҳо ҳаст? Бале, мутаассифона, чунин оилаҳое ҳастанд, ки то ҳол дар хона гирон мешинанд, ба ҷамъият ҳолӣ набароварданд ё ҳисси, чӣ гӯям, ҳисси гунаҳкорӣ ё умуман шарм медоранд, ҷамъият ба ҳолӣ тайёр нестанд. Ташкилоти Назири дигар тасмим гирифт, ки бо анами хел барномаҳо, ҳар хел роликҳо назари мардумро дигар намояд, ҷамъият қабул кунад. Ва мо ба ҳамон модароне, ки дар хонаашон гирон мешинанд, муроҷиат карданӣ ҳастам, ки ба ташкилот биёянд, биёранд барои машғулиятҳои назари дигар, пешравӣ мешавад кӯдакишон. Мо дар ҳар иду ҷашнҳо ба онҳо тӯҳфа медиҳем, барои хурсандии онҳо ҳама чизро муҳайё мекунем. Нигоҳ кунед, ки хуб, муаллима, бисёр шумо ҳам хуб медонед ва аллакай таи чанд сол аст, ки бо кӯдакон кор мекунед, онҳоро мисли як фарзанди худ ё набераи худ аллакай қабул кардаед, дӯст доштаед. Ва мо низ ҳамчунин ҳамагӣ якчанд барнома моро ин қадар наздик кард бо падару модарон, бо модаркалонҳо, бо бобоҳо наздик кард ва худи ҳамин қаҳрамонҳоро, ҳамин кӯдакони офтобиро мо мешинохтагӣ шудем, бо номашон ҳатто мешинохтагӣ шудем: Ҳакимҷону Муҳсинҷону Иброҳимҷону ва дигару дигарон. Ин бисёр хуш аст, ки аллакай нигоҳ кунед, ки ин кӯдакон аллакай ба ҷамъият муаррифӣ шуда истоданд, ба як оммаи васеъ муаррифӣ шуда истоданд. Марҳамат, ман бисёр мехостам, модари Муҳсинҷон, шумо ба суҳбати мо пайваст шавед. Анакнун хотираҳои худро варақгардон кунед, ки Муҳсинҷон чӣ хел буд ва вақте ки ӯро ба хуб ҷамъият пешкаш кардед, чӣ хел шуд, кадом мушкилиҳо пеши роҳи шумо меистод ва ин мушкилиҳоро чӣ хел шумо гузаштед. Марҳамат. Ман Муҳсинҷонро таваллуд карда омадам. Вақте ки ҳамун таваллуд карда омадам, кун мегӯяд, ку осмон саратон фурӯ мерад, ӯй мекунед, чунки дута фарзандам солим буд. Ин хел шуд. Ку ман гуфтам, ки ку ман ина чо мекардошам гуфта, ва пеши модаркалонашба будам, гуфтам, ки куну ман чо кунам. Гум вай кади исти, духтуро кади гаознока вай мекунем, гуфтам модаркалонаш. Сонам бинам, вай накардан. Сони ҳамун урисика гӯмам, участковый духтуромо Усмону будан. Сони ҳамуно гуфтанд, ки вай ви Аъзамҷон, ина хону гирон нашинид, ина ага хону гирон шинид, ага ин вай астали вай мешавад, гуфтанд. Ақиб мемонад, шумо ин ба ҳаракат кунед. Мана акош бучаш туппа тузук мактаб рафтоз, ин ага хеш вад ага сони вай мешавад, гуфтанд. Гуфти ҳамун духтуромова гӯш кардам. Сони авуснама гуфтанд, ки ина гирон нашинид, ҳаракат кунед, пеш бибаред, гуфтанд. Сони ҳамун вай невропатологомо Сангинов буданд, ҳамуно вай детский больницава Атхон Аъзамович ҳамуное таъин карданд. Сони Ахмедова, сони логопед, фамилияшро намедонам, Дилрабохон буданд, ҳамуно будам. Ҳамаҳо кади ва то 13 солагиша фақат хона шидагим негапаростар. Ҳар рӯз кӯчу мебудам, лечение мебудам, детский больницаҳо хора мондам, сӯзан гифтим, ҳамаша гифтим. Сони 5 сола шуд, ки ҳамин поликлиники дува ва барои михе бачаҳои синдром Дауна, сони михе бодихе кисалова вай кушодан, худи кружок боем, ҳамонҷо рафтем. Сони дарс мегузаштанд, дарсҳои расм, сони манахе вай шумурдану вайҳо ёд медоданд. Сони 7 сола шуд, ки кадова мактаби вай унҷо михе барои бачаҳои михе вайҳо кушода шуда, ҳамонҷоям будам. Вай омда аз дига шаҳр кушодан, ҳамонҷоям будам то 9 солагиша унҷо будам. Сони ҳамонҷо будам, ки бо писарам беҳтар шуд, нах шуд, гав задан ба даромад, рафт, нах шуд. Ҳар рӯз мебудам, худи десад, рӯзи душанбе то рӯзи ҷумъа мебудем, фақат лечение, лечение, фақат ҳаракат кардам, ки ҳамин писарам нах шавад, вай шавад гуфта. Вай ман ақтор монондагим неди ҳаққониш киди. 9 сола шуд, ки комиссия карда ина вай бигузаштан, гузарондан мактаби ёрирасон ба ман. Ҳо, гуфтам, ки ҳамиқа таваллуд кардам, ки ҳамин бачама ҳамун мактаби умумӣ гирифтон, ин нағз ваяш гавзда метавонад. Гӯм, не, ин намешавад, гуфта, ҳамун десати вай ба десат нею мактаби ёрирасон ба таъин кардан. Ҳамун ҷо буд, унҷоям нах шуд, беҳтар шуд. Сони ҳамун дарси расмаш ба якум ҷое гифт, сони суруд ба нақс буд, сали шумурдану вай ба сустар буд, лекин Охири вақто ҳафтум синфу ҳаштум синфаш бу, худаш рафта меомдагӣ шуд. Маршруткаям ёд додам, ҳарчи ёд гирад гуфта, дурнеме вайба даровад гуфта ҳаракат кардам. Мане мана ҳозир нағз, худоро шукр мекунам, нағз шудагӣ писарам. Акнун имрӯз шумо бо дили пур гуфта метавонед, ки масалан ҳамин писари шумо ба шояд мағозаи наздиктарини ҳамин назди хонаи истиқоматии худатон меравад ва як хароҷоти муайяни рӯзғорро, чизое ки масалан муҳим асту аввалин дараҷа аст, масалан нон, шир ё ягон чизи дигар харид карда омада метавонад? Бисёр хуб. Нӯҳум синф ки шуд, ман нависта медодам: меимна гирон биё, меимна гирон биё гуфта, ҳамаҳои гирон меомад. Ҳозир мегӯям, ки Мӯҳсинҷон, хез, магазинчиба рафта ҳамин чизои даркорима биёр гӯям, рафта гуфта мебиёрад. Бигзор ана ҳамин таърихи пешрафти шумоён барои он нафароне, ки шояд ҳанӯз ҳам сари андеша ҳастанду интихоб ҳастанду масалан намедонанд, ки чӣ кор кунанд, бигзор таърихи пешрафти шумоён як намунаи ибрат шавад, намунаи беҳтарин бошад. Ва барои он ки боз ҳам ҳамин кӯдакони синдроми Дауна ба муносибатҳои ҷамъиятӣ ворид шаванд, барои он ки воқеан ҳам ҳамин шароитҳои иҷтимоии онҳоро беҳтар кунем, чӣ бояд кард ва ки сари ин масъала бояд бештар андеша кунад? Марҳамат, ки фикри худро мегӯяд, ҳамзамон пешниҳод? Шумо. Барои мутобиқ намудан ба сатҳи маҳал онҳоро бисёртар ба чорабиниҳои иҷтимоӣ, фарҳангию фароғатӣ ҷалб кардани мо мумкин. Чӣ хеле ки дар навор дидем, ин гуна кӯдакон мусиқиро дӯст медоранд. Онҳо инчунин ба чорабиниҳои варзишӣ низ ҷалб кунем, онҳо аз ҷиҳати психофизиологӣ инкишоф меёбанд, ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва ҳам аз ҷиҳати рӯҳӣ инкишоф ёфтанашон мумкин ин гуна кӯдакон. Ташаккур. Анакнун боз ҳам барои ҳамин инкишофи бештари ҳамин ақлониву зеҳниву ҷисмониву ҳатто эҷодии ҳамин кӯдакон мо боз чӣ кор карда метавонем? Марҳамат. Хуб, аввалан ки чунон ки дар инҷо Рафтурисхон қайд карданд, профессори асосӣ барои такмил додани, ташаккул додани кӯдакон ин падару модар, аслан модарон мебошанд. Раҳмат ба ин модарон барои омӯзондан. Вақте ки мутахассисон ба мо ҳамин тренингҳое мегузоранд, онҳо мегуфтанд, ки модаронро омӯзонед, то ки модарон кӯдакони худро омӯзонда бошанд. Барои ҳамин ташкил кардани тренингҳои омӯзишӣ дар дараҷаи когнитивии кӯдак, чунки агар дараҷаи когнитивии зеҳнии кӯдак ташаккул наёбад, пас муаммо мешавад дар рафтори кӯдак. Дар ин кӯдакҳо мо баъзан муаммоҳоро мебинем: бачаҳои гиперфаъол ҳастанд, серҳаракат ниҳоят дараҷа, ё бачаҳое ҳастанд, ки қобилияти даркунишон суст ё ки дараҷаи фаҳмишашон суст мебошад, нутқ ташаккул намеёбад. Барои ҳамин ҳам бештар маълумотнокии модаронро, яъне ташаккул додан мебошад. Ба ғайр аз ин, дар мана саломатгоҳи рақами дуе, ки мо дар он ҷо фаъолият мебурдем, махсус ҳуҷраи сенсорӣ мавҷуд буд. Ҳоло ҳамин ҳуҷраи сенсорӣ буд? Буд. Ҳоло ҳоло амал намекунад? Ҳоло амал мумкин амал карда бошад, лекин вақте ки мо дар он ҷо дар ташкилоти Рангинкамон фаъолият мебурдем, ана ҳамин ҳуҷра ҳуҷраи хеле қулай таҷҳизонда, ҳама тарафа онро аз тарафи ЮНИСЕФ маблағгузорӣ карда шуда буданд. Ҳозир ин дар ихтиёри ПМПК мебошад. Барои ҳамин ин ҳуҷра ниҳоят дараҷа шароити нағз барои такмил додани дараҷаи сенсории кӯдак мебошад. Яъне мо як базаи бисёр бузург дорем, база ҳаст, мутахассис ҳаст, албатта, барои кор кардан. Хоб, шояд дастурҳои методиву дигар масалан ҳаст. Хуб, танҳо ҳамин хоҳиш лозим аст ва падару модар ҳатман бояд ҳамкорӣ. Бале, яъне ҳамаи ин машғулиятҳо, ин мисол машғулиятҳо ки ташаккул додани инҳо, ин бо воситаи дору намешавад. Духтур ба кӯдак ҳамчун ба бемор нигоҳ мекунад, ягон ҷиҳатҳои саломатии ӯ ба яъне дорувор таъин мекунад, лекин ташаккул додани, тараққӣ додани кӯдак танҳо бо роҳи машқ ва аёниятҳои дидактикӣ мегӯем мо, аёниятҳое ки бевосита дараҷаи тафаккури онҳо, диққат, хотир, нутқи онҳо, ҳаракати онҳоро ташаккул дода бошад. Анамин чиз албатта зарур мебошад, зеро ки гӯем, модарон вақте ки анамин чизро меомӯзанд, ҳолати бача, таб, хоҳиши бачаро бисёр хуб медонанд. Ва бисёр дуруст, ки ташкил кардани машғулиятҳо, чунки бештари кӯдак модари худро ҳамчун педагог қабул намекунад, вай барои вай модар аст. Вақте ки муаллима дарс метиҳад, онҳо дигар хел қабул мекунанд, муаллимаро гӯш кардан дар кор аст. Яъне барои ҳамин ҳам, чуноне ки модари Муҳсинҷон гуфтанд, ки ором нишастан лозим нест. Ин кӯдакони махсус мебошанд, ки онҳо дахолати барвақтӣ, дахолати доимиро талаб мекунанд. Барои он ки бо нигоҳи тоза ҳамин кӯдаконро мо бинем, қабул карда тавонем ба ҷамъияти имрӯзаи мо, чӣ намерасад, чӣ бояд кунем, кадом монеаҳоро мо бартараф кунем? Бисёртар логопед ташкил кунам, бо беҳтар мешавад. Шахсан ман худам фарзандамро аз синни 3 солагӣ ба машғулияти логопед мебудам. Акун дар дил мондагиде ин гап. Вақте ки ман мебудам, якшон мегуфтанд, ки ин гап намезанад, ин ҳамихе мемонад, ин авқот хӯрок пухта наметавонад, ин кор карда наметавонад, ин оиладор шуда наметавонад, мегуфтанд. Ҳами ҳама ман хай сабр карда, тоқат кардам. Мана, шукри Худо, мана ман мисол ҳама одам даст киштам, ҳама логопед дига ҷо будам. Мисол, мефаҳмед, ки дига ҷонда бо одами беҳтарин ҳай машғулият мегузаронам. Рафтам, мана бачаам ҳозир, Худоро шукр, пурра дадо буве, ушкамаш гушна бояд, гушна, ош мегӯяд, нон мегӯяд, ҳама гапа, Худоро шукр, мегӯяду. Ман мисол ҳама одам ҳамин гуфтаги, мисол, дилам ба мондагӣ, мисол, даст киштам. Мисол, дига ҷо будам, як гала беҳтарӣ шад, машғулиятҳо мегузаронам, массаж мегирам. Бигзор ҳамин модарон ҳамин хел дар назди ҳамин ваҳо меранд. Роҳафтода нашаванд. Рӯҳафтода нашаванд. Бигзор аввалин рафтами ҳамон модаро дили ҳамонҳоро нашиканад. Ҳами ҳамаҳо мисол медонанд, ки мисол ҳамун фарзанд ҳамахе беҳтаришам ҳай, беҳтар нашудагишам ҳай. Бигзор ҳаракат кунанд, гӯяд, ки роҳаша нишон тиҳанд, ки мисол ин ҳамахе мешавад. Дар ҳақиқатан фарзанди ман ҳамахелак шуд, як гул беҳтариҳо шуд. Мисол, ман бо ҳамон одам ҳамсӯҳбат ҳам шудам, ҳамон одам дида гуфтанд, ки ин як гул нақш шудааст ку, гуфтам. Аку ман мисол зея мегӯӣ. Ташаккур. Ниҳоят дараҷа ба модаро мураккаб, зеро ки худи модар ба ёрӣ муҳтоҷ аст. Ба ғайр аз ин, бо як табар задагӣ бар ин мешавад, рӯҳафтода мегардад. Ин фарзанди азизи вай аст, вай наметавонад фарзанди азизи худро аз даст кашад. Чун ки дар ин ҷо гуфтанд, биёед ина як чи сӯзандору куниму халос шавед. Не, кадом модар хел қудрат надорад. Барои ҳамин ҳам ба ҳамаи мо мутахассис ҳастем, хо педагог бошанд, хо табибон бошанд, ки модарро ноумед накунанд, ноумед накунанд. Зеро ки вақте ки ноумед мекунад, бисёр модарое ҳастанд, ки вақте ки мегӯянд, ки намешавад, баъзе ҳастанд, ки мегӯянд, хай, намешудааст, ман беҳтараш ба хонаи бачагон тиям, вақтама сарф накунам, мегӯянд. Акун ин хос дар, лекин раҳмат, мо бо кӯдакои наметиҳанд, лекин чӣ хел бо онҳо кор кардан лозим аст, чӣ хел машғулиятҳо гузарондан, ин чиз ба ниёз дорад. Анамин чиз, раҳмат, ки дар мо ҳоло гӯем инсондӯстӣ, фарзанддӯстӣ, чуне ки мегӯям, увол, ҳамин кӯдак увол, анамин чизҳо ҳолам ҳаст, раҳмат ба ино. Ташаккур, марҳамат, пешниҳоди шумо. Ман бисёр мехостам, ки ҳамин ҷамъияти мо бисёр меҳрубонтар гардад ва ҷиҳатҳои ҳамин хел кӯдакони, ба ғайр аз офтобӣ, мо боз кӯдаконе ҳастанд, ки мушкилотҳои боз дигар доранд, масалан гирем, фалаҷи майнаи сар. Ҳами ҳамин кӯдаконро фақат ҷиҳати қавиашро зиёдтар ҷамъията мо бинанд ва бисёртар ҳамин ҷиҳати қавиашро такрор ба такрор гӯянд. Масалан гирем, и кӯдаки шумо роҳ гашта метавонад, и ана бинед, кӯдактон ба ман нигоҳ кардост, чӣ хел нағз нигоҳ кардост. Ақаллан камтар ҳамин суханои нек гуфта, ҷиҳатҳои қавии кӯдакро ба пеш гузорану ҳамин ба кӯдак чун шахсият агар ҷамъияти мо назар намояд, албатта, ҷамъият дигар мешавад, кӯдакам инкишоф меёбад. Хуб, чӣ бояд кард, то ҳамин кӯдакон шахси комилҳуқуқи ҷомеа будани худро пурра эҳсос кунанд? Агар кӯдак, умуман шахсият, зарурияти худашро дар ҷамъият ҳис кунад, вай маҳдудияти худашро ҳис намекунад. Бисёр хуб гуфтед, ташаккур, саломат бошед. Ва бо назардошти ана ҳамин гуфтаҳои шумо, бигзор шиор бошад ин гуфтаи шумо: агар зарурияти худро дар ҷамъият эҳсос кунад, вай маҳдудиятро набояд ҳис кунад. Ин бисёр хуб аст ва бигзор шиори ҳар як ҳамин модар ва ҳар як кӯдак шавад. Новобаста ба ҳамин мушкилӣ, новобаста ба оне ки ба онҳо ҳамин қадар дастурҳои сахт доданд, дастурҳое гуфтан мумкин аст ки хеле ҷиддӣ, ки ҳаёти даст кашидан аз кӯдак, новобаста ба ҳамин инҳо як қуввае пайдо карданд, як ба худашон умед пайдо карданду барои пеш рафтани кӯдакашон кӯшиш намуданд. Ино модароне ки мебошанд, ки тамоми ҳаёти худашонро ба ҳамин фарзандашон бахшиданд. Бисёри инҳо кор намекунанд, барои онҳо кори худро дар тарбияи ҳамин фарзанд диданд, то ки ҳамин фарзандашонро ба мисли дигар фарзандашон ба по гузоранд. Ин ҳисси баланди модарӣ аст, ки модар ҳақиқатан модари ҳақиқӣ барои фарзанди худаш ҷони худашро низ нисор карда метавонад. Бале, ташаккур, саломат бошед. Хуб, меҳмонони азиз, ташаккур барои иштирокатон дар ин барнома. Ва албатта боз барномаҳои дигар дар пеш аст, ки паҳлӯҳои мухталифи ҳаёту зиндагии кӯдакони офтобиро мо албатта инъикос мекунем ва мушкилоту муаммоҳоро ва муваффақияти онҳоро ҳам дар ҳамин ҷо дар барномаи Печутоби замон албатта матраҳ менамоем. Имрӯз фурсате расидааст, ки ҷомеа бо кӯдакони офтобӣ бо назари дигар нигоҳ кунанд. Онҳо аз касе чизе намехоҳанд, танҳо узви комилҳуқуқи ҷомеа буданашонро эътироф бояд кард. Боқӣ таваҷҷӯҳи шумо олами кӯдакони офтобиро боз ҳам равшантар мекунад. То барномаи дигар дар паноҳи Худо бошед, хайр.